14 август раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба боғи фарҳангию фароғатии Абулқосим Фирдавсӣ ташриф оварда аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумии вилояти Суғд боздид намуданд. Ассалому алайкум. Меҳру муҳаббати самимонаи мо ба шумо, меҳмонони арҷманд. Ассалом. Шаҳри Душанбеи азизу гулбаҳо, боғ шаҳре ки бидоди Рустами достони мо, ҷашни истиқлоламон 35 солро тай намуд. Меҳри суди бостон бар ту аст беинтиҳо. Ассалом. Шаҳри бузургони тамаддун офарин, сар ба пои ту гузорем эй Душанбеи навин. Хуш омадед меҳмонони арҷманд ба ин намоишгоҳ. дар намоишфурӯш навъҳои гуногуни меваю сабзавот, полезиҳо, маҳсулоти боғдорӣ, маводи ғизоии коркардшуда ва дигар молҳои ватанӣ пешниҳод гардид. Ҳамчунин корхонаҳои саноатӣ ва коргоҳҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят маҳсули фаъолияти худро ба намоиш гузоштанд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни боздид ба сифати маводи пешниҳодшуда ва иқтидори истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шинос шуда, истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷударо муҳим арзёбӣ намуданд. дар бахши ҳунарҳои мардумӣ маҳсули дастранҷи ҳунармандони Суғд аз ҷумла намунаҳои гуногуни маҳсулоти дастӣ ва ашёи дорои хусусияти миллӣ муаррифӣ гардид. ин дастранҷҳо аз маҳорати баланди устоҳо ва идомаи суннатҳои миллии ҳунармандӣ дарак медиҳанд. боиси ифтихор аст ки имрӯз донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар ин чорабинии муҳим бахшида ба рӯзи фарҳангии вилояти Суғд дар шаҳри Душанбе фаъолона иштирок менамояд. дар гӯшаи намоишгоҳи мо масъули меҳнати дастӣ ҳунарии устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ ба маъраз гузошта шудааст. ташкили чунин чорабиниҳо албатта барои ҳам муаррифии дастовардҳо ва таҳкими равобиди илмӣ, эҷодӣ ва пайвандии дӯстии минтақаҳои кишвар бисёр мусоидат хоҳад кард. мо аз ноҳияи Мастшо барои намоиш маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ аз он ҷумла тарбуз, харбуз, чормағзи заминӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар намуди маҳсулотҳоро пешкаши сокинони пойтахти азизмон шаҳри Душанбе намудем.
кишоварзон ва аҳли заҳмати ноҳияи Сифитамин бо мақсади амалигардонии дастури супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурияти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ, саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озиқаворӣ аз ҳамин имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда истоданд. Айни замон бо истифода аз технологияҳои нав ҷорӣ намудани тухмиҳои аълосифат ва минтақабоб ки ба иқлими хоки ноҳия мутобиқ аст, тамоми намуди зироатҳоро имрӯз кишоварзон ноҳия дар хоҷагоҳи кишоварзӣ ва корхонаҳои кишоварзии хоҷагоҳи деҳқони ноҳия киш намуда, айни ҳол аз ҷараёни ҳосилӣ баланд интизорем ва бо истифода аз тухмиҳои аълосифат ба иқлиму хоки минтақа махсус гардонида шуда мо имрӯз имконияти васеи истифодабарии самараноки заминро таъмин менамоем ва ҳадафи асосии мо баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишшаванда ва инчунин зиёд намудани содиротӣ ва аз ҳама муҳимаш саҳмгузорӣ дар таъминияти амнияти озиқавории кишвар ва истеҳсоли маҳсулотҳои рақобатпазиру сифатнок дар бозорҳои дохилию хориҷӣ аст. вилояти Суғ дорои иқтидори бузурги кишоварзӣ буда дар парвариши меваю сабзавот, полезиҳо, маҳсулоти боғдорӣ ва дигар навъҳои маҳсулоти кишоварзӣ саҳми назаррас дорад. коркарди ашёи хом ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз самтҳои муҳими рушди иқтисодии вилоят ба ҳисоб меравад. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни шиносоӣ бо дастовардҳои кишоварзӣ, масъалаҳои баланд бардоштани сифати маводи пешниҳодшаванда, рушди коркарди ашёи хом ва афзоиши ҳаҷми маҳсулоти рақобатпазири ватаниро муҳим арзёбӣ намуданд. баргузории чунин намоишфурӯшҳо дар пойтахт барои муаррифии дастовардҳои минтақаҳои мамлакат, таҳкими робитаи кишоварзону соҳибкорон бо харидорон ва пешниҳоди молҳои ватанӣ ба сокинони шаҳри Душанбе шароити мусоид фароҳам меорад. дар баробари маводи кишоварзӣ маҳсули ҳунармандони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ низ ба сокинону меҳмонони пойтахт пешниҳод гардид. намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ таҷассумгари сунъатҳои миллӣ ва маҳорати баланди устоҳои минтақа мебошанд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушди ҳунарҳои мардумӣ, дастгирии ҳунармандон ва васеъ намудани имкониятҳои пешниҳоди маҳсули миллиро муҳим арзёбӣ карданд. намоишфурӯш дар доираи тадбирҳои омодагӣ ба таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, дастовардҳои меҳнатии кишоварзон, соҳибкорон, корхонаҳо ва ҳунармандони вилояти Суғдро муаррифӣ намуд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъалаҳои дастгирии истеҳсолгарони ватанӣ, рушди соҳибкорӣ, баланд бардоштани сифати молҳо ва истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷударо таъкид намуданд. дар идомаи боздид муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо дигар намунаҳои ба намоиш гузошташуда шинос шуда, ба ташаббусҳои истеҳсоливу соҳибкорӣ баҳои мусбат доданд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баъд аз боздид аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумии вилояти Суғд суханронӣ намуда, ба рушди соҳаи кишоварзӣ, афзоиши истеҳсолот ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. таъкид гардид ки дар баробари таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ, истифодаи имкониятҳои мавҷуда барои афзоиши иқтидори содиротӣ ва ба бозори хориҷӣ баровардани маҳсулоти рақобатпазири кишвар зарур мебошад. дар 6 моҳи соли 2026 дар вилояти Суғд
рушди соҳаҳои саноату кишоварзӣ таъмин гардида, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 20.5 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 11.2% зиёд мебошад. дар ин давра 66 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ бо 496 ҷойи нави корӣ ба фаъолият оғоз намуда, шумораи корхонаҳои саноатии фаъолияткунанда ба 1334 то расид. ҳам намоиш, ҳам фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ таи 2 рӯз баргузор мегардад. нисбати бозорҳои ки дар Душанбе мавҷуд мебошад 20% арзон мебошад. дар ин намоиши фарҳангии вилояти Суғд дар шаҳри Душанбе аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ, гӯшт, тухм, равған ва дигар маҳсулотҳое ки дар вилоят истеҳсол мешавад мо пешниҳод карда истодаем. محترم جناب اولی من به نهایت هم ساحه زنبور اصل دستگیری خصوصیم برای زنبور پروران به نهایت هم کمک کرده ایستادیم. از همون شعبه ما شماره زنبور هم اضافه سازیم. همین سال محصولات زنبور اصل هم نظر به سالهای پیشتر اضافه شد. дар соҳаи кишоварзӣ ба маблағи 7.3 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардида, ҳаҷми истеҳсоли сабзавот 118 000 тонна, картошка 62.7 000 тонна ва мева 77.8 000 тоннаро ташкил дод. ҳамзамон 46 000 тонна гӯшти чорвою парранда, 193 000 тонна шир ва 460.1 миллион дона тухм истеҳсол карда шуд. дар ин давра рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҳисоби афзоиши истеҳсоли маҳсулоти растанипарварӣ ва чорводорӣ таъмин гардида, иқтидори истеҳсолии соҳа боз ҳам тақвият ёфт. бо мақсади таъмини бозори истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти хушсифат, дар намоишфурӯш аз вилояти Суғд зиёда аз 2000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ пешниҳод гардид. аз ҷумла 20 тонна гӯшти гов ва 4 тонна гӯшти гӯсфанд бо нархҳои то 20% пасттар аз нархҳои бозор ба фурӯш бароварда шуд. дар баробари ин пешниҳоди маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ дар чунин чорабиниҳо барои муаррифии имкониятҳои истеҳсолии вилоят, дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ ва таъмини аҳолии пойтахт бо маҳсулоти тару тоза ва босифат замина фароҳам меорад.